салом дӯстони азиз, хуш омадед ба канали Нарх Тиҷи. Ассалому алейкум, тамошобинони муҳтарам, подписчикои гиромӣ. Имрӯз мо мана 10 феврал 2023 хай ба ҳамаи шумо муборак бошад. Манам ҳар рӯз барои шумо мо навигарӣ мекунем бародаро. Пешравии мо бо дастгирии шумоай ҳазор раҳмат барои подписчико. Рафтем инаи якум дароза хайтек бародаро. Дароза размер 4x3. Листи 1.4, ана 1.2 дора, 1.8. Се нархаи. Шумо метонен 7500 заказ кунен. Дора 8500, дора 9800. Шумо метонен се нарх заказ кунен. Бачаҳое ки баъд ай дурдастан, боя хело одамон мехоҳа ай мо бихара фурӯша, вай вариантош ҳам ҳаст. Касе ки бисёр оптум мегира, ози бо мо ба оптум ҳам гузаштем. Касе бисёр мегира, ай 10 та бисёр мегира, хеле нархҳои бо арзон мекунем. И хай шумо да фаҳмошед. Инаи дарозаи император. Шумо медонисен император размери 4x3 бародаро нархш 18000 сомон шид. Бо ира паделкаш ҳам ҳаст 12000 сомон. И авайне ки тныкай 18000 сомон качествои хубани. И дароза номош император. Ана ира мо бировардем инаи размери 4x3. Инаирам дарозаи хубай, беҳтарин дарозаи. Нархш 8500 сомон. Установка, доставка бо шумо дама такроран гап мезанам бародаро то 50 километра бепулай. Ай ба анҷо камтар қуш шид, уже вай дига нарх мешава. Ҳамо қуш мешава, разисаша метиҳен, тамом мебарем, мечаспонем. Установка, доставка, нархи ҳами дарвоза 4x3 8500 сомон. Инаи дарвозаи классик меган, ира хитона аз медонен сифати корора тамошо кунен. Мақсади видеои мо дарвозара ба шумо фурӯхтанам нест. Шумо адсенед кунен корои мора, меҳнатҳои мора бародаро, хитон адсенед кунен. Инаи размери ҳамин 4x3 ко нархш 13500 сомон кардем. Мебарем, мечаспонем, метем. Установка, доставка. Листои 1.8 ана Магнитогорск, Россия. Инаи дарвозаам скромненький биромад. И дарвоза нархшам на қимат нест, на арзон нест. 7500 сомон. Листи 1.3 катияй. 7500 установка, доставка. Бо ҳамира дора чиста ҳами 1.4. 7800 бо 1.8 дора 8500. Шумо мехоҳен мада мегин ҳами материали тинктар шава, арзонтар ҳам мешава. Вариантҳо ҳастай. Шумо бо рақами 918 72 4 занг мезанед, бо мо шумо да муфассалтар мефаҳмонем. Инаи дарозаи шестиграникай. Листои 1.8, профилои 1.8. И подзаказ шидагиай. Нархш 16000 сомон шид. Шумо мехоҳед ки бо материалҳои тинк кативай шавад, 9500 дора, ана 11000 дора. Инам се намуд качества дора.
бачаҳое ки меган дар рӯзҳои арзон меган, ина мо дар рӯзҳои арзон баровардем. Инаи нархаш 3800 сомон. Видеои моро то охирша тамошо кунен, бо ҳар вай ҳаст нархҳо чанд намудай. Инаи 3800 сом, 3 ба 2.5. Инаи дарозаам бигем 2023 рам бигем мешава. И простой скромни арзонтар баровардем, эконом класс. Ин нархшам 7500 сомон. Размери 4 ба 3. тамошо кунед. Установка, доставка. Инаи дарозаи шумо дидем печатноиҳои. Размер 4 ба 2.60, баландиш 2.60, бараш 4. Нархаш 5800. Инами ҳардаш як стила, як чизе 5800 сомон. Профилои 6 ба 4, краскои глянсови. Касе да бо хайтекои майда пастар дар кор боша, марамат инаи живои шашам 6500, 4 ба 2.5. Размер баландиш 4, бараш 4, баландиш 2.5. Инаи дарозарам беҳтарин дароза, качисошам нағз зур, ана 5500. Установка, доставка мекунем метем. Размер 4 ба 2.60. Инаи дароза 4 ба 2.5, печатной, профилои 4 ба 4, листои 1.1. Нархаш 4800 сомон. Установка, доставка то 50 километра бепул. Касоне ки бо такрор мекунам, агар мана бачаҳое ки дурдаст ҳастанд мехоҳанд ки бо аймо гиранд фурӯшанд, нархҳои ай 10 зиёд бигиранд, бо конкрети нархҳои арзонае аксия рафтиса бо мехоҳем шумо да бо хеле арзон кунем. Инаиш дарозае ки сиёҳе дидем шумо 4800 сомон аирам мебарем, мечаспонем метем. Бо инаи нав баромад, инаи печати навай 2023 бигем, инаи печатчам навай. Нархи 4500. бачаҳое ки касе шароити вай надоранд, ина бо нархошона вай кардем. Инаи дарозаи арзонак, инаирам дарозаи нағзе 4500 сомон мебарем, мечаспонем метем. Размер 4 ба 2.5. анаи дароза 4 ба 2.5, 4 ба 2.60, профилои 6 ба 4, нархи 6500, глянсови краска мебарем, мечаспонем метем. ҳамира бо паделкаш ҳаст 4500. инаи дароза 4 ба 2.60, нархиш 5300 сомон. установка, доставка аммаш бурда часпона метем. бардора касе да ина беседка дар кор шид, качелик дар кор шид, она бо скамейнка дорем. ин нархи инаи 5500 ай. 5500 беседка. Она бо качелико дорем 4500. мана ин 4500 ай. качеликои нав. истеҳсоли худ моя бародаро. ягон чиз мана ин бародаро да охири гап мо шумо да гап занем, кароти када ҳама чия мо ба шумо рӯз мефаҳмонем. Адреси мо ноҳияи Рудакӣ, пеши Чоршанбе бозор мегин, любой кас шумо да нишон метиҳад. пеши Чоршанбе бозор. Касе да кадом нархи вай боша, дастрас мо када метиҳем, установка, доставка дар хизмати шумоем бародаро. Ба 918 72 4 7 занг занен. худо хоҳад бо дар тамосем. саломат бошед. хуб.